додистони ноҳияи шаҳри Туз парвандаи як зани муттаҳам ба паҳн кардани бемории ВИЧ-СПИД-ро ба додгоҳ фиристодааст. Умед Каримзода, додистони ноҳияи шаҳри Туз, рӯзи 5 июл ба радиозодӣ гуфт, таҳқиқи парвандаи ин занро, ки номунасабаш ба далелҳои қонунӣ ифшо намешавад, анҷом доданд ва барои муҳокима ба додгоҳ фиристоданд. Санаи муҳокима ҳоло дақиқ нест. Зани ҷавони тоҷикро ба сурати бемории вируси норасоии масунияти бадан ба дигарон муттаҳам мекунанд. Муфаттишон мегӯянд, ин ҷавонзан, ки ба танфурӯшӣ машғул буд, бо вуҷуди он ки медонист ба бемории ВИЧ гирифтор аст, бо чанд мард ҳамхоба шудааст. Ба гуфтаи мақомот, на камтар аз 10 мард бо зани гирифтори беморӣ ҳамхоба шуданд, вале барои маълум кардани он ки чанд нафар аз онҳо ба ВИЧ-СПИД гирифторанд, фурсат лозим аст. Зеро барои муайян кардани ин беморӣ на камтар аз 3 моҳ зарур будааст. Муфаттишон мегӯянд, аксари онҳое, ки аз хидмати ҷавонзани танфурӯш истифода карданд, ҷавонони муҷаррад ва ҳам чанд марде ҳастанд, ки зану фарзанд доранд. Маълум кардани он ки оё касе аз ҳамсарони ин мардҳо ҳам гирифтори беморӣ шудааст, ғайр мумкин аст, зеро дар Тоҷикистон бар асоси қонун ифшо кардани номи беморону гирифторони вируси норасоии масунияти бадан мамнӯъ аст ва барои ифшои он ҷазо муқаррар шудааст. Зане, ки ба паҳн кардани беморӣ муттаҳам мешавад, соҳиби 2 фарзанд аст ва ҳамаи мизоҷонаш сокинони шаҳри Туз буданд. Ӯ баъди ҷудоӣ аз шавҳар ба танфурӯшӣ шурӯъ карда, соли 2014 расман ба ҳайси гирифтори бемории норасоии масунияти бадан сабти ном шудааст. Маълум нест, ки худи ин зан аз кӣ сироят шудааст.